Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Руша як рӯи кунем, ки Оча, очаҷон. Оча, очаҷон. Оча, очаҷон. Оча, агар ки як бори дигар бинамта дар қатори оила, ҳамчароғи хона, қасам ки боҳота мебусаму фақат дар пеши дур намешам як лаҳза, 100 солам ки гузара. Эй оча, чашмота ку як бор кушо, дар пештам бача дай ғарибӣ омад, дорои гуфтагита овард. Ку бини наи кадом шай, ку як бор бирор овоз. Худоё, и чӣ гап боша, и чӣ рӯз шидаг оғоз? Суратора гуфта будӣ, ина суратро якамшон. Ку як бор нигоҳ, оча, ку мешиносишон? Чӣ ба мара дурӯға гуфтен, ки очат касалай, биё? Чӣ ба мара тоқа мондӣ, оча, ту дар и дунё? Чӣ ба мара нагуфтен дар вақти ҳамун касал биданаш, ки тамоми ҳастима медодам барои биданаш? Оча, намедонам аниқ, ки ай ма ҳасти розӣ. Сахт метарсам, оча, метарсам, ай миёзӣ. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Руша як бор рӯи кунем, ки ма бинам нури руша, ҳам қомат абруша, беҳтарин мушай, як донаи мушай, қиматтарай сарват тахти. Оча, хеяк пеши бача. Оча, зиндагӣ барои ма кишид сиёҳ, дилам мондаи дунё, гарчанде тақдирай бо бемодар бидан осон нест. Эй брат, бес хизмати оча такен, ки дар биҳишт ҷо нест. Оча, баъди рафтани ту зиндагӣ ши дигар, ота мисли ҳарвақта не, ози тамоман дигар. Дар хона фақат ҷанг, рафтор мисли бегона. Зани нав гирифотам, акам гузашт дига хона. Ҳама оси дар ҳар тараф, зиндагии бемаънӣ, иамаи хе намешид, агар очата мебидӣ. Акай калоним касал хела шид, вазнин дар уҷа хинукш зада, меган, ҳафтаи дига бояд бия. Заниш дар иҷа тоқа нест, нони хӯрданӣ. Баракати хонаам рафт, оча, вақте ки ту рафтӣ. Ман бошам фақат гиря ба ҷои дар ҳар тараф. Акамам гузашта и дунё, оча, пеши ту рафт. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Руша як бор рӯи кунем, ки ма бинам нури руша, ҳам қомат абруша, беҳтарин мушай, як донаи мушай, қиматтарай сарват тахти. Оча, хеяк пеши бача. Ози малоҳида, соҳиби зану фарзанд, отам баъди ҷинояти вазнин шиштайда тирма. Занаш хонара фурӯхт, меган, кӯчидай ки ҷои. Ама бошум, оча, ёд мекунам фақат тура. Озир агар оча мебидӣ, соҳиби набера, ай ҷигарбанди хурдид, фарзанди ягона, эй соҳиби дари хона, эй шахси ягона, дуо мекунам фақат, ки дар ҷаннат ҷо бимона. Оча, очаҷон. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Эй оча, хеяк пеши бача, дай дури омадам ина бо пеши очам. Руша як бор рӯи кунем, ки ма бинам нури руша, ҳам қомат абруша, беҳтарин мушай, як донаи мушай, қиматтарай сарват тахти. Оча, хеяк пеши бача.